духтарои хушрӯ, занҳои меҳрубон, касоне ки дар хона шида мехоҳанд ки кор кунанд, пули маблағи калон ба даст оранд, мехоҳанд кор кунанд ба пеши фарзандоҳошон ба хонаи гармакак набуромада. дӯстони азиз, ҳамин зани тоҷик дар Фаберлик директор кор мекунад. Шуморо даъват мекунад ҳаматона кадоме ки дар хона бекор истодагем бо роҳи интернет коротон ҳал мешавад. шумо ҳам мехоҳем барои худтон заказ кунед, номероша дар силка закрепид мекунам. ҳам хоҳем кор кунед, дар номерош нависем, ватсап доранд, ҳам суҳбат мешавед, ҳама кора мефаҳмонатон осонай. шумо фикри бисёр накунед ки чӣ хел кор мекунам, баъд чӣ кор мекунам, клиент меёвам намеёвам. шумо барои худтон харидорӣ мекунед. Ягон шинос дугона дорем ва ёрам мехаранд. ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо, подписчикои нав, ҳаматон хушомадед дӯстони азиз. имрӯз бо якҷои ҳамсоя зиёфат буд, хонашон рафта будем, даъват кардан. анами торта ки дидестен, торти молочная девочка. ҳамин торта ма барои шумо пешкаш мекунам. давоми видеора то охирша тамошо кунед. беҳтарин тортай, мазаша чашидам, хали ногуфтание, чӣ қадр торти нежни воздушнӣ барои шумо пешкаш мекунам. барои оилаи худтон тайёр кунед бо роҳи осон. ҳамаша ҳозир мефаҳмонам дӯстони азиз, ҳатман шумо дастгирӣ кунед. лайк мони ҳичи неста, я лайк не ки бисёриҳо намемонам. дӯстони азиз, шумо лайк монед, подписатсия кунед каналда. анам хел видеои ҷолиба барои шумо пешкаш мекунем. анам хел эклерое ки ман пухтам, анамо рецептоқати пухтагиянд, салатои ранго ба ранг ташкил кардагиянд. амҷад занҳои тоҷик ҳама каса шидагием. инам хел дӯстони азиз, дар куҷое бошем, мо занҳои тоҷик ҳамеша обу иззати мо, дастархони пурнозу неъмати мо ҳастай ҳамуҷада. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. ҳатман суханои мара дар замин намонда, канале ки ман реклама мекунам, обуна шавен ва дастгирӣ кунед дӯстони азиз. ина духтаро тарзи тайёр намудани торти молочная девочка. 2 дона тухмдар корай, 100 грамм масла сливочное, маргарини ҳами щедрая лета бо хубтарай мешавад, фарқ надора. баъд як ҳами баночка скушони молокое ки сифатш нағз боша, ширини хушрӯ боша ва як пиёла пур ордай. ордмон 15 қошуқай ман ҳисоб кардам барои шумо ки хай ҳастанд ки бо пиёлара пуриша сарфам намераванд. анами қошуқи пур ба пур 15 қошуқ, разрыхли тилмон 10 грамм. инам қачиз мера дӯстони азиз, бисёр хали маҳсулот надора и торт. тамошо кунед. якум тухмам хел камтарак мезанем. и торт меша бе миксерам кардан. акаки ки ман миксер дорам, шароити миксер ҳастай, ман истифода бурдистам. шумо надошта бошем ба венчикам мекунем. барои шакар нестай, бояд мо хали шакарша об накунем. и хали маҳсулоте ки мисол бо миксер задан дар корай нестай. ҳами сгушони молокое ки ба венчикам аралаш мешава, ордам. ҳами 4-5 маҳсулотае ки бе ҳамирам якҷоя мешава. шумо анам хел бигирен, миксер дошта бошем, ба миксер ҳанги ма тайёр кунед. тухма ба сгушони молоко мезанен, разрыхли тилақати орд ҳамроҳ мекунен, маргарина меандозем, баъд охирон ордан хел мезанен. анами қа мебиёя ғавсиш, ранги бисквит мебиёя. анами тефлонови бумагае ки ҳозир ман дорум, ма дар бораи якчанд сухан гуфтанем дӯстони азиз, барое ки бисёр савол мешава. и сухтагияи ҳозир камтар ҳами истифодаш мебарӣ. ранги ҳами резинови ҳастай амхали чизо коврико месӯзанда, духовкада истифода барӣ. ино многоразовиян. ина анам хали бо пергаменни бумагаш ҳастай дӯстони азиз. и одноразовия, ҳами як бор истифода мебарем, мепартоен.
ида кашида мешава, а вайда намешава, тефлоновида намеша. Лекин вай ба қувватай бисёр истифода мебарен, ҳам экономичнее. Баъд ами бе ҳичам амихе торта пазен ҷудо мешава, ҳамихе озод ягон ҷош намечаспа. Ёдам мечаспа. Баъд савол дода буданд ай киҷо харем, ай кондитерский магазин тефлонови бумага гӯен доранд, метраки доранд, бои хали рулонча доранд, дута сета мекунен якташа. Агар листото майда боша. Инем хе якм коржа пухтам. Беҳад хушрӯ ҷудо меша дӯстони азиз. Осонай тагш намечаспа умуман. Ина да 180 градус коржора пухтам барои коржо тинукай насӯза. Инам хел тез 6 та корж шуд. пухтам гирифтам. И як рецепте ки торти калони бад намешава. Шумо ки бисёрӣ бошен 2 рецепт кунен, бисёртар меша, бо калон торт мешава. Иҷа ма гирифтам 200 грамм масла сливочный. Маскай ҳамаму тоза, бас фоизиш баландай. Баъд иҷа заварной тайёр кардагим дӯстони азиз, дар канали ма 4 та заварной шуд крем, 1 та последниш, 2 та видеои последниш да креми заварной навистагия дар рӯи ҳаму экрани ҷое ки рецептоҳай ҳам хел видеоро тамошо кунем мефаҳмем. Крем заварной навистагия хел рецепт шастай ма тайёр карданша дига нишон надодам. Барои дар каналам чанд та шуд бо видео беҳад дарози бад меша. подписчикои пеш дидагиё бо чанд бор мебинанд дилшонам мегирад. дӯстони азиз, заварной осонаш 1/2 литр шир қати тайёр кардам дар ҳами креми ҳами торт. камтарак 2 дона тухмай, кукурузни крахмал 3 қошиқай, 2 қошиқ ордай, шакар 1 пиёла. 1 стаканам андозен мешава. 1 пиёла пур ба пур шакар андохтам, 200 граммай. 1 пиёла ширинак шуд, дар болои газ тайёр кардем. алови мобайнда ки тез мековен, намечаспа заварной крем. баъд қатъиян ами хел маска мезанемша. ами сливочный масла боша ки тоза боша. аввал дар ҳарорати хона мебурорем, мемонем. вақти мулоим шуд, баъд ами хел мезанем ба миксер то сафед шуданша. баъд 1 қошиқи ҳамроҳ мекунем заварной крема. И ҳами торти молочной девочкаро бисёриё ба сметанаву ё ба вай мекунанд. яхудам сметанаву шакар қатӣ мекунанд кремша, сливки қатӣ мекунанд. ма ба заварной кардам. ма ами рецепте ки дар ҳами хонаи ҳамсоя хӯрдем заварной қатӣ аҷоиб бамазза буд. ма хостам барои шуморам тайёр кунам. ба ҳам хоҳиши як подписчикам будак. торти молочная девочка. ҳатман ҳамаи хоҳишои шуморо ма дар мехел видеом тайёр кардан мегирам. бисёр торт, фақат тортай. дар канали ма ҳами рецептҳои торт чанд намуда гуфтагиян. иншоалло ҳамаи видеоҳо да оҳиста оҳиста тайёр мешава. ин ҳамихе заварноя бинед чағавси хушрӯ омадагия бо ҳамихе мяхки кукурузни крахмал ҳатман будозен ки ҳамихел мяхкиш мекуна, хеле запахи орд намекуна. бо баъде ки тайёр шуд ванилин дошта бошен, 1 та ванилинам андозен. я хел одам мега запахи орд мекуна. не дӯстони азиз, вақти кукурузни крахмалмон бисёрай орд қошиқи калонай дар 1/2 литр шир умуман запах надора. иҷа да ма гирифтам 5 қошиқ ҳамихел сметана, 200 грамм бори ва крем белария доштам. дӯстони азиз, як ҳами 200 грамм бори крем белария доштам. ба ҳаму заварной камтар зиёдӣ кард. ҳар сеша якҷоя кардам. ҳами заварной зиёдтира ҳар сеша якҷоя кардам. ба миксер ҳамихел мезанамша. беҳад креми бамазза мешава. и крем сафедчай, заварной зарча буд камтар. пакрити торда ҳами крема ма ҳозир истифода мебарам. агар ки на дилала боша, шантипак крем дошта бошен, ҳамихел мезаненша болошда бо барои пакрити креми сафед хушрӯ мебиёд торда. ма камтар болоша ягон хел гул бумонам гуфтам хушрӯак шава торт. аки и торти молочной девочкай хеле нежни ягон хел вай шавада, хеле бе ягон чӣ меган глазур ягон хамхалиҳо истифода набарам гуфтам, барое ки розовый цвет, нежный цветишка дестам. красителинам хеле истифода мебарам. ай топ декор сурхай камтара ки меандозем розовый мешава кремон. бисёр андозем, агар баъд 2 капляда намихай розовича мешава. беҳад красители нағзай, красители российскияй.
Ина дӯстони азиз, манам хел кам тарак ором метиём ба розови цвет. Ҳама хел украшениҳои нежни, бисёр украшение мепурсанд, ки дар каналтонам хел тортои украшенидор партоен. Иншоалло оҳиста оҳиста мепартом, барои шумо ҳаракат кардистам, ки ҳама хел необични тортакҳои фасони бо роҳи осон барои шумо нишон диҳам. Ин ҳамин намуд украшение, ки оддияе, ҳама када метавонад, духтаро ҳама шумо ҳам метавонед. Крем камтар бисёртарай, бо хай дар ҳар ҷо акош боам хали гулча мондамаш. Я болош дар намхел кондитерские пишевое жемчугчаҳои майда. Положа камтарагам хе нежно партофтум украшенида, хе груби нашава гуфтум ба разноцветни намондум, подсвети қилыш кардум, ки хали нежни това. Намхе дӯстони азиз, ай ҳама покрытира да торт вай дилала нағзай, баъд белкови заварной нағзай крем покрыти торта ровни хушрӯ мекуна. И камтарага кремон барои гулмонирам набуда, ки хай бо ба ҳар ҳол ба ҳами крем гулмондам. Ҳай ирама, ки даруни ҳами крем доҳози да сметана ман белария дохтум, барои ҳамун сахтак шуд. Агар белария намешуд, и крем вообще сахт намешуд. Билиши тайёр мекунем духтаро. Ним стакан шир, ним стакан оби гарм, об ширгарм бояд боша, 1 дона тухм, 1 қошуқ намак, анамҷа бо шакар меандозам 1 қошуқи дигар, баъд дрожами 1 қошуқ борӣ, баъд 1 дона тухм, равғана бинед, камтарак равған меандозам, бисёр не. Барои ки бо дар равған жариб мекунем ша бисёри бад дар кор нестай, жирни бад мешавад. Хамириш камтар мяхк шава, барои ҳами даста начаспидан равған меандозем. Намхе хай орча бо чашм мебинем, ки ҳамхе мулоима, ки хушрӯ биёя. Аввали қама ҳамихе лапатка қати кофтом, барое ки сусти бад ҳами хамир сусти бад боша, чӣ хел даста мечаспа, камта сахттараш мекунам, баъд ба даст ҳамхе хамира хушрӯ када ҳамхе мешӯремша, ки дар нужда ягон хамир орд хали кулулан намонад. Ҳамихе сахт мешӯремша, неким хамирмон бибинед чӣ хел мулоим ада дасти ма часпидестай. Ман метавонам ози орд бисёр андозам, неки намеандозам, барои чӣ хотир, ки ҳами хел мяхк мебиёяд тестамон. Агар орд бисёр андозем, сахт бушӯрем, ранги кулчаборӣ, баъд вай хамири ҳами билиши боша, пирашки боша, хали сахт мебиёяд. Ба ҳамин хотир мо мяхк бояд боша. Камтарак 1 қошуқ равған андохтам, ки хамир якҷоя шава, ай дастам ҷудо шава. Тамом. Хамир мо на он қадар сахт бояд боша. Бинед чӣ хел мулоимакай. Ба рӯша мепӯшонем, 1 соата мераса. Ина дӯстони азиз, картошкара ман мондам, ҳозир меҷӯша. То хамир расидана начинкаша тайёр мекунем барои дарунаш. Хай шумо агар бохостем ба гӯшт тайёр кунем. И билиши асосан ба гӯшт мешава, ман ба картошка мекунам, неки ирам беҳад бамаза меша. И рецептое ки ман худам тайёр мекунам, барои шумо нишон додестам. Иҷа пиёзам хе камтар жариб мекунем, золотисти свет мешава. даруни пюреда меандозем. Пюремо тайёр шуд, картошка ҷӯшид. Ман бе намак меҷӯшонам, барое ки намак дози дертарак тайёр мешава. Бе намак меҷӯша, баъд намакш мекунам. Хай бо ҳар кас тарзи тайёркуниш ҳар хелай. Ман ҳамин чизе ки таҷрибаи тайёркунима барои шумо нишон метиҳам. Иҷа пиёза андохтам, намак, мурч ва мурчи сирхак. 2 намуд мурч кардам ша, беҳад приправаи бамаза мешава. Ҳамин мурчо да ҳами начинкаҳои самбусаву пирашки ҳам хали чизо даркория. Зира наандохтам ида. Инам хеле золачада тақсим мекунем, кулача када мемонем, чанд тае ки шудак. И тестамон расида буд, ман ҳам
кулча шуридагием дӯстони азиз, бо чанд бор ира поён кардам тестара ки айсар хеле майдаш кардам то расиданша. Барои ин расид чанд бор ба ҳамон қади коса баланд шуда кулчаҳора якҷоя анамхе рост кардам. ирам бупазам намхе 8 дона кулча кардам. кулчаҳои равғанӣ ба мазза. кулча бо хубае ки чанд рӯзам беста маразелник да зиёдша мемонам. ман хеле тез мекунам. як рӯз пас, ду рӯз пас ё нон ё кулча мешурум, мехӯранша. кӯдакҳо нағз мебинанд. ман мобайнуша шикоф мекунам кулчаро дӯстони азиз, барое ки духовка гармиш ки баланда мобайнушон дам мекунад. баъд тайёркунӣ билишимон анами хеле духтаро ҳамаша амхе вақте ки рӯ гирифт бо хамир мяхкӣ мешавад. хамири дрождора бояд амхе дам ба дам метем, рӯ мегира, баъд мепазем. начинкаша меандозем, анами хел кулача мепечонем, ранги манту мепечонам, хали бо ҳам хали самбуса ҳастай. анамхе мепечонем, мемонем меиста. бо я 5-10 минут меиста, бо рӯ мегира, ба тунукуниш осон меша барои пухтанаш. ҳамаша ман мепечонам, ба сар мекунам пухтана. инам хе ҳамаш бо рӯ гирифтам, бинен чӣ хел мулоим шудак. инам хе духтаро пухтан мегирем, аксар мекунем, алоби мо байнда, алова баланд накунем ки месӯза, хом мебиёд, дарунаш хамир мебиёд. средни аловда хушрӯй мепаза, ҳам намхе абём метия. бинен чӣ хел хушрӯай. чӣ қару мегира, анам хел мулоимак мешавад. пухтан мегирем. дӯстони азиз, ҳамин фаберлика бисёр одамо савол метиҳанд. ман ҳамин влогда реклама кардам. фаберлик кори осонай барои ҳамин занҳои хонашин беҳад нағзай. занҳое ки бо кор мекунанд, кори давлатам вайёрам кор мекунанд. дӯстони азиз, барои ҳамо барои худтон кор кунед, натарсен. якчи барои худтонам заказ мекунед. все равно косметика мерен мехарен, ай иҷа ҳам регистратсия кунен ё заказ кунен, ҳама арзонтартон меғалта. бо сифатш хай хушрӯай, духёш стойкияй, кремош нағзай, фаберлика средствош нағзай. барои худтон дар кор мешавад. дӯстони азиз, анами билишира пухтам, бинен тесташа чӣ хел вапши хамир нестай, беҳад мягкӣ омадагияй. начинкашам ба мазза шудагияй. агар хоҳем ба гӯшти тайёр кунед шумо. инами торти молочной девочкаро мебарам, питаться кадак. инам хел бинен чӣ хел мулоим омадагияй. ами заварнои крем да бисквит ба мазза мешудай. дӯстони азиз, ман намекардам рости гап ягон бор. ҳамида кардам, маъқул шуд. питаться мекардай, умуман маззаи заварной намекуна. ягон хе креми необычный мегида дарунаш кадаги. хали чуқа питаться кадай. бинен қабатош наметовай питаться кадаги. агани қабатай 6 қабатай бисквит. тайёр кунем, бо комментария нависен. чизе ки намефаҳмед нависен, ман ҳатман ҷавобтон метиҳам. вақти пухтантонам чизи дар кор шуд, нависен, ман мефаҳмонам. ҳамеша ман да ҳамин телефон бекориём да ҳастам, ҷавобтон метиҳам. ина бинен мулоим меша. мулоими хушрӯ омадай. дӯстони азиз, ба ҳамин навора ба охир мерасонам. худованд нигаҳбонтон бошад. дар куҷое набошен, ҳамеша дар паноҳи аллоҳ бошен то наворҳои оянда. ҳамеша дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошем. дӯстони азиз, комментариҳои шуморо ман ҳамаша мехонам. як хел комментария меша дӯстони азиз ки маҳкам меша, спам да мерава. ман мебинам, неким удалит меша сраза. барои ҳамо хафа нашен дӯстони азиз.